салом алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳамаатонро хушомадед мегӯям ба канали Олмонии содда. Инак имрӯз мехостем нисбати мавзӯи фрагевертер, ҷумлаҳои саволӣ каме маълумот диҳем. ҷумлаҳои саволӣ барои фаҳмидани чизҳои номуайян кӯмак мекунад. 7 намуди нисбатан зиёдтар ҷонишинҳои саволӣ вуҷуд дорад, ки онҳоро дар забони олмонӣ Зибен ва Фрагевертер меноманд. онҳо кадомҳоянд? Wer, ки, was, чӣ, wann, кай, wo, дар куҷо, warum, барои чӣ, wie, чӣ гуна, ё ин ки wozu, барои чӣ. инак якчанд мисол мебиёрем, то ба шумо каме фаҳмо шавад. Wer möchte noch den Kuchen essen? Кӣ мехоҳад боз пирог хӯрад? Was machen wir nachher? мо баъдан чӣ кор мекунем? Wann kommt der Bus? автобус кай меояд? Wo befindet sich Staubsauger? чангкашак дар куҷо аст? Warum bringst du nicht den Müll raus? барои чӣ ту партовро намепартоӣ? Wie ist es zu diesem Unfall gekommen? чӣ гуна ин садама рух дод? Wozu brauchen wir diese Karte? барои чӣ ба мо ин харита лозим аст? ҷумлаҳои саволӣ метавонанд инчунин бе ҷонишини саволӣ сохта шавад. дар навбати худ ҷумлаҳои саволӣ ба ду гурӯҳ тақсим мешаванд, яъне Entscheidungsfrage ва Ergänzungsfrage. инак менигарем ба Entscheidungsfrage, яъне қарор ҳал тарҷума мешавад. ҷумлаҳои саволии Entscheidungsfrage аз рӯи қоида бояд ба як қароре омад, ки ҷумларо бо я ё nein, яъне бале ва не ҷавоб гардонд. ҳаст инчунин ҳолатҳое, ки боз бо vielleicht, шояд ҷавоб дод. чунин ҷумлаҳои саволӣ бо феъл оғоз мешаванд. мисол: Gehst du heute in die Schule? Ja. имрӯз ту ба мактаб меравӣ? Бале. ё ин ки Beginnt der Unterricht um 8 Uhr? Nein. дарс соати 8 оғоз мешавад? Не. ва инак менигарем ба гурӯҳи дуюми ҷумлаҳои саволӣ. Ergänzungsfrage, яъне мукаммал пурра. дар ҳолате ки ҷавоби кӯтоҳи я, nein ё vielleicht кифоягӣ намекунад, метавон бо ҷонишинҳои саволӣ дар болозикршуда ҷумлаҳои саволӣ тартиб диҳем. яъне 7 ҳамун ҷонишинҳои саволие, ки каме пештар ба шумо номбар карда будем, ба онҳо метавонем ҷумлаҳои саволӣ созем ва ҷавоб бо я ё nein кифоягӣ намекунад. дар ин ҳолат бояд ҷавобро пурра гардонем. ба монанди Wem gehört dieser Staubsauger? чангкашак аз они ки аст ё ки ба кӣ тааллуқ дорад? мисол: мо наметавонем я ё nein ё vielleicht гуфта ба ин савол ҷавоб гардонем. яъне баъди ҷонишинҳои саволӣ мо бояд ҷавобро бо ҷумла яъне пурра гардонем. яъне чангкашак ба кӣ тааллуқ дорад ё аз они ки аст? ҷавоб мегардонем Der Staubsauger gehört meinem Freund. чангкашак аз они рафиқи ман аст. яъне мо ҷавобро пурра гардондем. дар забони олмонӣ инчунин ҷумлаҳои ҳикоягӣ Aussagesatz метавонанд ҳамчун ҷумлаи саволӣ истифода шаванд. дар ин ҳолат бояд каме интонатсия дар охири ҷумла гузошта шавад, ё ин ки пайвандаки ода, ки ё ин ки тарҷума мешавад. мисол: Karim studiert an der Hochschule, oder? яъне нигоҳ мекунем ба ин ҷумла ҷумлаи ҳикоягӣ аст аслан. мақсад на пайванда, ки на ҷонишини саволӣ дорад
мақсад на ҷумла бо феъл сар шуда истодааст, яъне феъл дар ҷои дуюм аст, ҷумлаи ҳикоягӣ аст. Аз сабабе ки каме мо интонатсия мондем, Карим штудиert an der Hochschule, oder? Ва дар охир пайвандаки одерро мемонем, ки ба монанди ҳамин тавр не, яъне ҷумлаи мо ҷумлаи ҳикоягӣ ба ҷумлаи саволӣ мубаддал мегардад. Карим штудиert an der Hochschule, oder? Ҷавобаш я. Карим дар донишкада таҳсил мекунад. Ҳамин тавр не? бале. Барои тасдиқ кардани ҷумлаҳои инкории саволӣ мо дохро истифода мебарем. Яъне агар чунин ҷумлаҳои ҳамин ҳикоягии саволӣ бошад ва мо онро инкор кунем, барои тасдиқ кардани он мо калимаи дохро истифода мебарем. Мисол: Абдулло ist nicht dein Vater, oder? Абдулло падари ту нест. яъне инкор карда истодааст, ки ҳамин Абдулло падари ту намебошад. Ҳамин тавр неми? яъне барои тасдиқ кардани он, барои тасдиқ кардани инкор мо дохро истифода мебарем. Абдулло падари ту нест? ҳамин тавр не? яъне дар ҷавоб дох, яъне тасдиқ мекунӣ, ки не, падари ман аст. бале, падари ман аст ин. агар мақсад ҷумлаҳои ҳикоягие ки инкоршаванда аст, мо онро инкор кунем, дар он ҳолат дох нею найн мемонем. Абдулло ist nicht dein Vater, oder? Абдулло падари ту нест. ҳамин тавр не? Nein. Мисол: не, er ist nicht mein Vater. ӯ падари ман нест. инак якчанд мисол ҳозир мебиёрем, то ин ки мавзӯъ каме ба шумо фаҳмотар шавад. Шабнами Сурайё ist Sängerin, oder? яъне ҷумла ҷумлаи ҳикоягӣ асту мо ки интонатсия мондем ва одерро гуфтем, ҷумла ба саволӣ мубаддал гашт. шумо медонем, ки ӯ ҳофиза аст. Барои ҳавай мегӯем, ки ja, sie ist Sängerin. Ist Таҷикистан dein Heimatland? Тоҷикистон ватани ту аст? Ja, бале. Wessen Tasche ist das? ин ҷуздони ки аст? Das ist meine Tasche. ин ҷуздони ман аст. ё ин ки Ist Wladimir Putin Präsident von Russland? Владимир Путин президенти Россия мебошад? Ja, er ist Präsident von Russland. бале, ӯ президенти Руслан аст, яъне бо я ҷавоб гардондем. Таҷикистан ist nicht dein Heimatland, oder? яъне аҳамияте дар унҷа ҳиссачаи инкорӣ аст. Nicht, яъне мо инкор карда истодаем, яъне Тоҷикистон ватани ту нест. ҳамин хел не? Тоҷикистони азиз ватани мо аст. барои ҳамин мо бояд тасдиқ кунем. Дох, дох, яъне ватани ман аст. умедворам мавзӯъ ба шумо фаҳмо буд. хонаободу сарбаланд бошед. Чус!